дуруду салом дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд балечкаи канали Секретҳои Устогӣ. Дӯстони азиз, инамҷа стенаҳои пастафка мешавад. Мақсад нигоҳ кунед ки ин стенаҳои пастафка ай дигар стенаҳои пастафкое ки видеоша пафтам фарқ мекунад. Девор шикатур кардагия, девор рости чоткия. Объем янамҷа 345 ба 290. 345 ба 290. Объеми янами размери намехонам. Стенаҳои пастафка мешавад. Ҳолате ки ҳозир ина шикатур дора. Ҳозир ман чертиёж мекашам. Бо нишонтон метавонам агар дар видео битова. Баъди чертиёжам шурӯъ мекунам ба сабират куниш. Нишонтон метавонам ки чӣ хел мешавад. Коркарда бисёр мепурсен бениҳоят. Бисёр мепурсен наворора тамошо ки мекунем, паҳниш кунем, иншаллоҳ ки боқимонда ҳар он чизе мехоҳем дар комментария бинависед. Барои заказ дар давоми навор номер мебурояд, фақат ватсапда муроҷиат кунед, ё бинависед, ё галасой кунед. Зинда бошед, давоми наворро тамошо кунед ки амид чӣ хел меояд. Ин навор асос барои устовай, асос барои бародарое ки хоҳиш мекунанд. ана дӯстони азиз, тамошобино ва одамое ки амира мози гуфтем ки хостагиен, хостем нишонтон метем. Ина инҷа чертиёша ман кашидагим ки қалам хат кашидагим. Инҷа мошт хуб натова, ина ҳам каму беш метова. Ана стенаҳои пастафка мешавад ки стенаҳои пастафка гизалаш суратша назаран диде. Тарзи коркардаш меравад девори шикатури тоқаҳо. Ана ка давомша тамошо кунем ки оз направляющиёро мезанем, направляющиёро ба чопи кишаш ба чор мезанем. Дальше шумо тамошо кунем ки мақсад ки ҳамин вақте ки ҳамина мо мезанем чӣ хел мешавад ва шумо метавонем рӯи ҳамин навор бахтона ҳамин хел бикунед. Ҳар он чизе меравад, чандта меравад, чӣ хел меравад, дар бораш пурра информатсия дар ҳамин навор ҳаст. Наворро тамошо кунем ва бифаҳмем бахтона. Хуб, дарша тамошо кардем, рафтем. Хуб, ина бародаро, тамошобинои азиз, стенаҳои пастафкаро нигоҳ кунем. Мақсад ки чӣ хел меояд. Инҷа ҳозир схемаш тарзи ана ка заданша гуфтем нишон медем. Ака мо инҷа ду каскор мекунем. Рости дига он меқапа шикоф мекунем, мезанем. Барои он қадар мо ира наметонем. Ана ка нигоҳ кунем. Ина чопи қатӣ хибратан. Ина бародар чопи қатӣ хокомон оил тоза накардем. Шотка қатӣ бояд тоза кунем. Направляющий чопик фақат. Ҳамаш мақсад ки чопи қатӣ крепит карда мешавад. Перфоратор қатӣ шикоф мекунем, буришаш қатӣ анам чопико мезанем. Мегири крепит мекунем. Хулоса ира аввал схема мекунем. Аввал чертиёж сегда, аввал чертиёж мекунем, баъд ира мезанем. Ин оил тайёр шавад, ин бо вапше гарани бадай давоми наворро нигоҳ кунем ки мақсад ки чӣ хел меояд. Полни вапше гарани бад меояд. Ана баъд дар бораи анаи разведка, дар бораи анаи может бит яйҷа бихеза. Может боло барем ша. Ана ка боковоёша мезанем, баъд монтаж мекунем. Плафон дора, отдельный выключатель қоидави ама. Мақсад давомша бубинем чӣ хел омадаги. Як хулоса устуҳо ино хе крепит кунед. Чертиёж кунем, баъди чертиёж нахи направляющиро бигиред, ино хе бизанед. Дар бораи пастафка 4-5 навор кардаги пафтагим, пастафкаи дигар намуда тарзи коркард ҳамаш ҳаст. Инаи шани хостем нишон бутем, давомша нигоҳ кунем. Хуб, ана нигоҳ кунем ки мо инҷаша қариб фаромӯш кунам. Ина 30 сантиметр баровардагим. Ин стойкаш поён то поёна полай. Иш то уноҷае то болора намешавад. ана инҷаша қариб фаромӯш кунем. Хулоса ки ина апчиванд мекунем. нигоҳ кунем ки ин инҷаш ина 30 сантиметр мебурояд. ҳамун балка ина 4 дуро то тора ҳамин хелай. Ана ин майдаҳа қатъи ана ин қадди ӯ намебурояд. Мумкин ки 15 бубурорем. Тамом. Дарша тамошо кунем.
обшиват мекунем, бо пешниҳоди шумо мекунем. Ина дӯстони азиз, бародаро, нигоҳ кунем чӣ хел ширина. Дилхо размери хита метавонӣ ки дар ҳами стенаҳои паставка бимонӣ. Нигоҳ кунем ки мо размери дилхои соҳибхона қатӣ намиҷара 40 мондагим, чизе мемона расчоти ҳам қатӣ. Хулоса не 4 та чилия. 4 та чилия. Полни ахи 40 ба 40 кубик. 4 та я размера. Ана иҷа 40 дирӯзиш 1.75. Ана миҷа. Дирӯзиш тоза. Баъд инаира 20 гирифтагим. Унауш 30 гирифтагай, иш 20 гирифтагай, иш 15. Ана бологи 15 гирифтагай. Ай хелишон 10. Неми паҳмишон 10, тоза 10, и хелиш тоза 15. Мақсад се размера нигоҳ кунед. 15, 20, 30. Се размер хати кардагим. Шумо мехоҳем ки агар ҳамихе бикунем, ҳамихе бикунем бародаро, ягон мушкиле надорад. Нигоҳ кунем. Ина направляющие крепит кардагимон. Направляющие дай на гипсокартон заем, неҷа дамбол направляющие медизем. Нехе профил направляющие хати бо мезанем. Мақсад ина меҷим ба вообще. Хулоса иш креплени қати мешава. Хулоса ки метавонем ки қариб фаромӯш кунем, ҳамҷашта стоп кунем. Мо инамира ози тоза кардагем, туғри бофтагем, фақат инами лавои ва лавои тор мондагем. Инамира ки бофтем, баъд насиб иншааллоҳ лицоша маҳкам мекунем. Ози иҷа монтажш мондагем, вале бояд монтажшани бикунем. Давоми навора тамошо кунем, мефаҳмем. خب انا که تماشا کنید عزیز این همی نوای پاستافکایی که تماشا کردیم نگاه کنید که این همی جا گفتیم آبشوات میشه و این направляющий میزنه پروفیل میزنه نه آبشوات شدگی ایره برای قضادگی این که جاش خیلی بازی نکنه نمیخواه آبشواتش میکنیم رفتن میگیریم اونه که داون نونا تماشا کنید که ما بیره آبشوات میکنیم و شما را نشون میدیم که چه خیلی بعد برای این монтажش اینا سه تا پلافون میاد در اینجا اینا سیم گذراندگی مایش بهش سیم پلافون ای نگروز که نداره اینا طریق سیم باریک بکشین هم نمیشه بعد این پلافون ای چهار کنجو داره اینا ها چهارش نمیجا выключателش میشه اینجا выключателش میشه و اینجا گریون میشه و اونا گلاوش اینجا میرود разведка تمام همون разведка تا коробка های اونجا طور میشه مسئله سیم کشش каркас که اینا خیلی تیار شد بعد سیمش میکشی بعد لیتسوش آبشوار میکنی انا دوستان عزیز تماشاگران عزتمند و استایی که روی ویدیوی من مقصد که کار میکنین برادران نگاه کنین که من شما را اینجا گفتم که همین استیناهای پاستافکا چخیلی ساخته میشود من دو تا شاگرد قطعی همینجا کار کرده استم اینا نمیخواهند که در همین یوتیوب بتوان خیلی که بعضی ویدیو در یکان جا که میتوان نمیفرشون برای هم خدر من نمیتونم پولنی چطکی کار کرد کنم خیلی استا باشی کم تا صبرجت کنی 100% میفهمیش مقصد که استیناهای پاستافکا اینا کم راسخودک به یکان چیز نگاه کنین که حاضی یا ما کم تا نبودم شپاکلوفکا کردیم نی باید استینا رو شپاکلوفکا نکنم برای که نی اوگلو دا سیتکا میزنیم فوگن میشه که من جورا ای خرکی موندیم دیگه شکی دیم مقصد نبودن ما که من مغازین رفته بودم سکوبا دا استپلر دا اونم که شکی دیانش دیگه مقصد که این ایجاده выключатель میشه و отдельный грион میشه плафоно این ای سیم усун ау разведка да короб мешава коробка мешава мақсад ки бародарои азиз ҳар он шахсияте ки мехоҳад стенаҳои паставка кунад ин стенаҳои паставка ин намудаш нигоҳ кунед
мақсад ки чӣ хел зада мешавад шутоби бахтона буфаҳмед. Стенаҳои пастафка ая намудаш 5-6 навор дар каналам ҳаст. Тарзи коркард то косметика ҳамаш ҳаст. Ушани агар бихоҳед мақсад тамошо накавошем бубинедш. Ин стенаҳои пастафка ки дар ҳамин дувним гипсокартон рафтагия, як пачка самарези гипсокартон, як пачка чопи сим рафтагия, иҷада қариб 16 метр барои монтажаш, направляющий 11 дона бо плюс 7 дона дига профил дар анамиҷа ман истифода бурдагиам. Ҳисоби размериш зависад мекунад. Хай расход чай нагуфтам. Баъд анами то инамиҷара 1000 сомон дар инамиқа мезанам. Мақсад ки коми бихоҳа ки агарам хеле кина айудаш набура инами қадар мекунам 1000 сом ҳаққи устов. Агар полни тайёраш кунам мақсад 1600 сомон инами стенара мақсад то не краскаҳои не деволу ами хадаш инами стенаи 3x3 боша ё 2x2 инами 1600 сомон ҳаққи устов тоқа. Маҳсулотша хонадор худаш мехара. Хулоса инам хеле нархи наво инами размер ҷамо ба фикрам гуфтагим размероша. Бозам бугум ки иш 15, иш 20, иш 30, 35 хеле хулоса размере ки мо пешниҳоди шумо кардем аями стенаҳои пастафка дар ҳамин навор гуфтагӣ будем. Хулоса номрои дар болои экран мебинед. Барои заказ муроҷиат кунед. Зиндаву саломат бошед. Пайгирии наворо бошед.